давоми соли 2020 99 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии миёнаи умумии вилояти Суғд даст ба ҷиноят заданд. ҳодисаҳои ҷиноятсодиркунӣ байни хонандагон дар соли 2019 108 нафарро ташкил медод. дар ин бора сардори раёсати маорифи вилояти Суғд Каримзода Осим дар нишасти хабарӣ ба рӯзноманигорон иттилоъ дод. ҷиноятҳои содир намудаи хонандагон аз тасарруфи молу амвол, авбошӣ, вайрон намудани тартиботи ҷамъиятӣ иборат мебошад. бояд қайд кард ки ҳодисаҳои худкушӣ ва суиқасд ба ҷони худ аз ҷониби хонандагони мактаб дар давоми соли 2020 33 нафарро ташкил медиҳад. ин нишондиҳанда нисбат ба ҳамин давраи соли сипарӣ гашта 3 ҳолат кам гардидааст. нисбати масала мо бояд кори ҷонбо кунем. давом рӯз қайд кардед ки масъулин бояд ҷавобгар бошанд, лекин ҳама ҳолатҳо аз ҷониби мақомотҳои дахдор тафтиш мешавад ва ҳамина бисёриша сабабаша нишон метиҳанд. мо мана ҳозир ҳама ҳамина мо масалан мана шаҳри ноҳияи деваччиша гирем агар 4 та худкушӣ шудагӣ ҳамашон каселии бемории рӯҳӣ гуфта хулоса додагӣ. агар бемории рӯҳӣ берун аз мактаб муассисаи таълимӣ шудагӣ хонашон ба шудагӣ дигар вашҳоша гирифта мо бо вуҷуди ҳамина муассисаҳо директорони муассисаҳои таълимӣ ва сарзанишу танбеҳу огоҳӣ дода ҳамахел кардосем. лекин аз вазифа забурдошкунӣ агар вай бевосита муассисаи таълимӣ айбдор бошад, агар ин хел ҳолатҳое ки шумо гуфтед, мо албатта ина ҳамун тоби худаш чораандешиша мекунем. масъалаи дигаре ки зимни нишасти хабарӣ баҳс гардид ин буд. эҳтимол меравад ки дар вилояти Суғд 5 адад мактабҳои типпи нав аз ҷониби мақомоти Федератсияи Русия сохта мешавад. бино ба маълумоти сардори маорифи вилоят, ҳамаи корҳои омодагӣ, ҷудо кардани қитъаи замин ва ҳуҷҷатгузориҳо то ҳол рафта истодааст. стандартҳои русӣ ҷорӣ намешавад. мактаби забони русӣ мешавад, таълимаш бо забони русӣ мешавад, ҷои хобаш мешавад, аз тамоми минтақаи Тоҷикистон ҷалб карда мешавад, тариқи озмун гузаронида мешавад ва хубияш он аст ки дар он ҷо ҳам муаллимони Тоҷикистон, ҳам муаллимони Федератсияи Русия дарс мегӯянд аз рӯи стандартҳои давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва фанҳои алоҳидае ки аз ҷониби Федератсияи Русия барои пурқувват шудани мафкураи хонандагон лозим аст. ҳозир абор мактаб шавад ва таълимаша бояд бо ҳамун тартибаш муайян мешавад. чорабиниҳои берун аз мактабӣ ба монанди цирк, театру намоишҳо ва намоишҳои кино дар мактаб аз ҷониби хонандагон масъалаи дигари нишасти хабарӣ буд. хонандагонро ба ин гуна чорабиниҳо ҷалб намуда маблағ талаб мекунанд. аммо сардори раёсати маориф гуфт ки гузаронидани ин гуна чорабиниҳо фориғ аз дарс буда набояд муассиса аз хонандагон маҷбурӣ маблағ талаб кунанд. киною номачаҳо ҳамаша мо гуфтагӣ ки ин ба ягон муассисаи таълимӣ набояд сарукор дошта бошад. бояд қайд кард ки соли 2019-2020 1035 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии вилоят дар олимпиадаҳои байналмилалии фаннӣ, лоиҳавӣ ва фосилавӣ иштирок намуданд. ҳамчунин хонандагон дар олимпиадаҳои минтақавиву вилоятӣ ва ҷумҳуриву байналмилалӣ аз фанҳои таълимӣ ҷойҳои сазовориро ишғол намуданд. ғолибони олимпиадаи байналмилалӣ ҳозир вилоят 208 аз ҳамин ғолибо Бобоҷон Ғафуров 21 37 Исфара 43 шаҳри Хуҷанд байналхалқӣ шаҳри Хуҷанд пеш меистад. ғолибои ҷоҳои ихтихори гирифтагӣ 37 Исфара 43 шаҳри Хуҷанд 21 Бобоҷон Ғафуров боқӣ монда мана худи як мактаби президентӣ 57 ҷои ифтихори гирифтагӣ байналхалқӣ. бояд қайд кард ки 638 нафар хатмкунандагони муассисаҳои таҳсилоти миёна дар хориҷи кишвар таҳсил мекунанд. бино ба маълумоти сардори раёсати маориф, аз сабаби маҳкам будани роҳҳои сарҳадӣ онҳо тариқи онлайн таълим мегиранд. оид ба дигар масъалаҳои натиҷаи ҷамъбасти фаъолияти раёсати маорифи вилояти Суғд дар соли 2020 дар гузоришҳои минбаъда пахш хоҳем дод. гузориши Ганҷина Олим ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.